ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед, тамошобинони азиз, шунавандагони азиз, додару хоҳарони азиз, ҳамзабонони азиз, дар ин барнома мехоҳам ки гап занам дар бораи ки чӣ хел мехоҳам ки ёрдами мо расад ба табибон, чӣ хел духтурҳо, табибон метавонанд ки даромади худро зиёд кунанд. яке аз табақаи асосии ҷамъияти мо ин табибон ҳастанд. яке аз табақаи дар ҷамъияти мо заруртарин инсонҳо ин духтурҳо ҳастанд, табибон ҳастанд. барои ҳама қадар мехостам ки ҳамин барномаро барои именно табибон бахшам, чӣ тавр ҳамин табибон метавонанд даромади худашонро зиёд кардан. дар шароити имрӯзае ки вай ҳаст, шароити бозоргонӣ ҳаст, иқтисодиёти мо ки иқтисоди бозоргонӣ ҳаст, сарфи назар шумо кадом соҳа ба кор карда истодед, сарфи назар шумо дар кадом соҳа касбатон кадом соҳа бошад, дар ҳамон соҳа шумо даромад сохта метавонед, бародари азизам. аз сабаби ки имрӯз дунёи мо дунёи бозоргонӣ ҳаст. ина карданатон зарур, ина сохтанатон зарур. дар айни ҳол ман чандин клиникаҳои шогирдон ба ёрдам кардагӣ, роҳбарӣ кардагӣ, клиникаи Ясуб дар Хуҷанд, клиникаи Аққу дар Баткен, дута клиникаш аст, якта дигар Қирғизистон, шаҳри Ошбобо клиникаш аст. баъд клиника Газизова, шаҳри Уралск. баъд дар Чимкент буд, номаш хотирам ба нест, клиника Калон дорад. дар Қизларда ҳаст Лор клиника, клиникаи именно направление уха горла нос, гӯшу, бинию, гулу, ман ҳамин соҳаи худаш ба ёдам, худаш духтури Лор духтур буд. вақте ки пеш ман омад, аста консультатсия гирифтам, ма ва роҳбарӣ кардам, направит кардам, аста ҳозир клиникаи калонтарин аст дар Қызлардинска област ба Қазоқистон ба. як шогирди дига мо дар Узбекистон 4 клиникаш аст, номи клиникаша хотирам баромад, номаш хотирам ба нест, 4 клиникаш аст. барои ҳама таҷрибаи хуб дорам, чӣ хел табибона дастгирӣ кардан ки табибон тавонанд ки даромади худашро созанд. ман қадам ба қадам гуфта меравам, муҳтарам табибон, рӯи гуфтагии ман ақаллан як қисмам ки шумо баҳра баред хеле хуб ай. якум чӣ кор кардан дар кор? якум ҳамон соҳае ки шумо направление ки шумо доред, ин кардиология бошад, ин урология бошад, ин гинекология бошад, ин терапевт бошад, ин травматология бошад. сарфи назар кадом направление ки шумо кор карда истодед, ҳамон направление шумо ҳамон направление аниқ карда ҳаве ба профессионал шуданатон дар кор. ин беҳад зарур. барое ки шумо клиника аста ҳамон ҳунаратонро пул кардан, ҳамон ҳунаратон ба зиндагӣ хуб кардан ёд гиред. мардуми мо ба як чиз аст, назди духтур ба меранд мардум ҳамчун назди артист ба номаш бисёр бошад, духтура наздаш бисёртар мерад, номаш пастар бошад, пастар мерад. барои якум чӣ кор кардантон дар кор, ҳамон соҳаи худатон ба ҳамон соҳа профессионал шуданон дар кор, ҳамон направление ки шумо карда рафта истодед, ҳамон ба профессионал шудан дар кор. рӯзе ки шумо ҳамин касби духтурия интихоб кардед, касби табибия, фаҳмидан дар кора ки танҳо табибӣ карда равидага шумо сарвандманд намешед, не ки камбағал намемонед. ҳамин одаме ки табиб аст, агар ки ҳамин соҳая шумо интихоб карда рафта бошед, шумо сарвандманди бақувват намешед, миллионер намешед, не ки камбағал намемонед. не агар ки шумо ҳамин камтар бизнес мишление, фикронаи мисол камтар фикронаи сарватмандӣ, фикронаи ҳаст фикронаи камбағалӣ, ҳаст фикронаи сарватмандӣ. агар ки камтарак шумо фикронаи сарватмандӣ дошта бошед, шумо дар ҳақиқат метавонед ки ҳам духтури беҳтарин шавед, ҳам табиби беҳтарин бошед, ҳам дар якҷоягӣ вай шуда равед, дар якҷоягӣ ҳам сарватманд бошед.
ҳамина кардан мешавад. барои ҳамин қадар ман қадам ба қадам гуфта мегирам, шумо диққат кунед. Якум чӣ коре ки кардан дар кор, ин направление хуб интихоб карда, ҳамон направление болои худ кор кардан дар кор, ҳам корҳои илмӣ кардан дар кор, ҳам то истодан дар кор. Вақте ки мегӯяд ки духтур Абдуқодир Абдуҷабборович омадан, ин гапу вақте ки мегӯям ки профессор Абдуҷабборович омад, вай дига чӣ, значит болои худ кор кардан. Ман чӣ гуфта кардам? Доктор шед, профессор шед, болотар буред, аз болои худ кор кунед, научное направление қати кор карда рафтан гиред. Ин беҳад зарур. Барои чӣ ҳозир мефаҳмед? Ҳамон направление худатон дуюм якум коре ки кунед, направление интихоб карда профессионал шед. Дуюм брендатона созед, номатона созед. барое ки номатон пайдо шад, а болои худатон бисёр кор кунед, бисёр натиҷа ба кор кунед, результат ба кор кунед. агар ки ҳамин хел хай умр гузаштааст гуфта истед, вай интихоби шумо. Не агар ки меҳнат кунед, аз болои худ кор кунед, вай дига. агар ки шумо орзу дошта бошеду даронатон гушна бошад, гушнаи муваффақият бошад, баъд шумо ин чиба ташнаи муваффақият бошад, ҳамин чиба мерасед. сеюм коре ки кардан дар кор, шумо якта ёрдамчии хуб ёфтанатон дар кор ки ҳавай кора ташкил кардана тод, ё ки худат, агар ки худатон мисол кора ташкил кардана сар кунед, ин ҷиҳати кор мемонад, табибитон мемонад. барои ҳама қадар ман ҳама вақт насиҳат карда мегӯям шогирдонба ки ту бояд менеҷмента ёд гирӣ, ё ки ёрдамчие меёбӣ ки менеҷмента фаҳмад, кора ташкил кардана, ҳамон соҳаи ту ба кора ташкил кардана ёд гирад. ин беҳад зарур. агар дар оянда хоҳед ки клиники худатон бошад, шумо ҳамин хел команда сохтана ёд гирифтанатон дар кор. Командаи шумо аз ду қисм иборат аст. Як қисм администратсия, одамое ки мисол управление администратсия ин кора мекунад, як қисм духтурое ки производство меқапад. Производство чӣ гуфта гап? Табобати мардума. Аз ду командаи шумо аз ду қисми одамон иборат аст. барои ҳама қадар команда сохтана ёд гирифтанатон дар кор. агар ки шумо гӯед ман ба ки маълим, ман ҳозир сразу клиники худама кушодам ба возможност надорам, пулам намерасад, ё ки инчи ҳеҷ гап не, ёбед партнёра ёбед, 50 на 50 қатиш кор кунед, инвестора ёбед, партнёра ёбед, гӯед ки 50 на 50 қати биё кор мекунем. Ту ташкил кун, ман номам ҳаст, номи ман известный, ман духтур, производство мебарам кора, ту кора ташкил кун. вақте ки шумо ягон соҳибкор қати во мехӯред, соҳибкор ташкил мекунад, қатиш кор кунед. Не ки ҳамон вақте ба соҳибкор ё инвестор ин гуфтагӣ ман ба меравад ки шумо дар ҳақиқат номатон уже баромадагӣ бошад. агар номатон баромадагӣ набошад, ягон инвестор 50 на 50 қати шумо кор намекунад. чӣ хел кор мекунад? ва ё клиника мекушод, рисковат мекунад, вай риск шумо кора бурдан натунед, вай маҷбур аст дига духтура гирад ки кор кунад. барои ҳама қадар агар ки номи шумо баромадагӣ бошад, шумо уже як рӯза чандта одам қабул карда истодед, як маҳ ба чӣ қадар хизмат карда истодед, ина нишон диҳед соҳибкор ба вай соҳибкор ҳисоб карда мебарад, мебинад ки ҳамон клиника худаш прибилне мешадме ё прибилне намешадме, ҳамона омӯхта мебарад, мегӯяд шумо ба баъд қати шумо мумкин кор кунад. ин беҳад як чиз заруре, беҳад чиз заруре. агар ки шумо гӯяд худатон ба ҳозир боваритон нест, иқадар ин сеюм направление ки чизе ки гуфта истодем. агар ки худатон ба ҳозир иқадар боваратон нест ки шумо номатон иқадар номи калон не, халқ қати ман мерад ё намерад, шумо параллелна набошад. агар ки шумо государственный ба лицеи давлатӣ ба кор карда истода бошед, шумо гиреду ягон частная клиника ба гиреду, клиника хусусӣ ба як кабинет кушед, ҳамон направление худатон қати, ҳамон ба 50 на 50 кор кардан гиред. диққат кардаест гапам ба ҳамон частная клиника ба як кабинетча кушода қати ва 50 на 50 кор кардан гиред. аста ҳамин соҳа фаҳмед, ҳамин соҳа аста рафтан гиред. ман чандин духтуро ба ҳамин маслиҳата додам. бисёраш ҳам духтур ба лицеи давлатӣ ба кор мекунад, ҳам дар як ҷоягӣ як ҳафта ба 2 бор ё 3 бор частная клиника ҳам кор мекунад, 2 рӯз 3 рӯз. ҳамин хел даромадашон 2 баробар 3 баробар зиёд шуд. мумкин ки даҳҳо зиёдтар, мумкин таги 50 та 100 қисм ман ин чиза тавсия кардагӣ бошам. бисёреҳо ҳамин гуфтагӣ мана кардагӣ результати хуб дорад. Татьяна гуфтагӣ шогирдам аст дар ҳамин
алмато дуруст 3 рӯз пештартар вохӯрдагӣ будам. Гуфт ки устоз ман хеле миннат дорам аз ҳамин тавсияи шумо додагӣ, чунки ҳам кувай корам кардам, ҳаминҷо ман даромадам зиёд шуда рафт, ҳам зиндагим беҳтар шуд, ҳам хуб аст зиндагим. аз ҳамин сар карданам мешад. Аввал отдельный кабинет мегиред, мисол 50 на 50 кор мекунед частная клиника ба, аста кор карда, баъд вая баланд бардоштан метоед. Номатон ка зиёд шуд, клиентотон ка зиёд шуд, именно баъд аста шумо ҳамина клиника калон ба табдил додан метоед. Ҳамин хел карда ман ҳамин лор гуфтам ку духтури лоре ки ҳамин да вайҳай да Қызларда ҳамин сар карда буд, именно ҳамин сар карда ба Қызларда аста ҳозир як клиникаи калон дорад. Аз тамоми ҳамин области Қызларда вай ки худаш вай баки аст, област баки аст, центральный шаҳри областной шаҳр ки аст, тамоми ҳамин райони во ҳамуҷ мебиёд. Як 4 этажа здани калон ба ҳозир танҳо ҳамин центрлор кушодагӣ, тамоми ҳамин уха горла нос ҳамин ҳар тараф омада ҳамуҷ лечение гирифта бурафта истодаям. Неки ҳамин аввалаш аз чӣ сар шуд? 5 сол пеш аз ин аз як кабинети майдаҳаки лор ҳамин сар шуд. ҳама одам дарси ман ба омаду гуфт муаллим, вай одам аз 50 гузаштагӣ омад дарси ман ба гуфт ки муаллим, ман мехоҳам ки даромади хуб дошта бошам, зиндагӣ хуб кунам, ҳама қадар сол меҳнат кардам, илмам ҳай. Одаме ки илм дорад бояд ки хор нашавад, одаме ки илм дорад бояд ки зиндагӣ хуб дошта бошад. Ман васият додам ки аввал як кабинети худата кушо, ба аста одамат ки бисёртар шунан гирифт, баъд мебинӣ ба мумкин аст ки қабатат ба якта дута врача мегирӣ. Аввал кабинети худата кушо, ба қабатат ба якта дута врача, бо қабатат ба кор багӣ вақте ки одамат бисёр шуд. Главне ҳамин чиза фаҳмидан дар кор, ҳамин переходни момента. Вақте ки якта кабинет мегиред, худатон кор мекунед, ин якум момент. Аста одамотон бисёр шудан мегирад, ҳамин момент ба ин мишление вайда, мишление ремесло, дуредгар. Мишление дуредгар чӣ гуфтагам? Ҳамон худам ба ҷои кор сохтагӣ, худам кор мекунам. Ин фикронаи дуредгариай, ин фикронаи бизнесмени неозай. Барои ҳама қадар ҳамин фикрона бизнесмен ба гузаштан ҳама мушкил. Ин чӣ гуфтагам? Вақте ки худтон ҳамчун духтур кор мекунед, худатон мубоваритон ҳаст, дилатон пур рай кор кардан мегиред. Не ки вақте ки шумо мехоҳед ки фикрони бизнесменитон, сарватмандитон баландтар шаваду даромад бошад, шумо бояд ки обязательно қабататон ба уже дигар духтурҳо гиред ки кор кунад. шумо бояд ки фикрона ки ман худам беҳтарин духтурам, ранги ман бар ин дигарон намекунанд, ранги ман бар ин ғамхор нестанд, ман ҳамин фикр аз саратон дур карданатон дар кор, баъд дигар духтура қабататон ба гирифта ҷамъ карданатон дар кор. ҳамин шогирди мо дар ҳамин Қызларда ҳамин хел кард. Ман ва гуфтам ки ако қабатат ба гирифтанги 2 3 5 6 аввал 2 каса гирифт қабаташ ба, уже як кабинет 2 кабинет шуд, аста 2 кабинет 3 кабинет шуд. Вақте ки уже 5 кабинет шуд, аз онҷо мо бурафтем. Аз ҳамон ҷое ки вай частная клиника даже 5 кабинеташ ин ҳами одам шуд, баъд мо онҷо бурафтем. Онҷо мо гирифтем дигар ҷо ба гуфтам нако клиника худата кушо. Аста клиника худаша кушод, уже машҳур шуда бурафт. ин як роҳи дигаш. Як роҳи дигар. ҳамин соҳаи тиб, ҳамин хел соҳа аст ки кадом соҳаеш ба ки шумо мутахассиси бақувват шавед ва шумо мехӯронад, пулдорам мекунад. Кадом соҳааш ба? Ин физиотерапия бошад, ин лор бошад, ин гинекология бошад, ин кардиология бошад. Кадом соҳаеш ба ки шумо мутахассиси профессионал шавед ва шумо мехӯронад ва шумо ҳам то камбағал намемонад. Зиндагитонам хоб мекунад. бовар кунед ана. Барои ҳамон ман сахт эътиқод дорам табибон ва сахт ҳурмат мекунам табибона. Бо тем более ман ин шабрӯзе ки ин ба сари мо ин бало омад, ин коронавирус, ҳама қадар халқи дунё азоб дод, ҳама қадар миллатҳо азоб кашид, миллати худомам азоб кашид. Худомамрам тезтар ҳамин яктарафа шавад ки парвардигор халқ ҳамин мусибат бурод, ё парвардигор худаш ғамхор шавад. ана агар ки шумо соҳаи физиотерапия ба кор кунед,
физиотерапия ин чи гуфта гап о мана ин парафин о мана ин чӣ гум горячая вода ванна ё мана ин горячий лой мемонанд ку лои гарм мана ин чизо ин соҳа ба хеле направление бисёр қабаташ ба лечебни массажа меонед тамоми соҳаи ҳамин физиотерапия меонед тамоми ҳамин ҳозир бисёр буромадагӣ ҳар хел оборудованиҳо буромадагӣ ҳар хел аппаратҳо буромадагӣ барои ҳамин физиотерапия ман ҳамин вайба аққу шогирди ман да ҳамин баткин ҳамин сар кард вай мана гуфт ки муаллим ман вай худаш врач гуфт ки ман муаллим мехоҳам ки даромади хуб созам занак 13 000 евро қарзам май қарздор шуда бурафтам чӣ хел карданам надониста истодаям ин гапам як 2012 буд ё 2011 ҳамин сар кардем 2011 ё 2012 буд омадагиш ба дарси ман баг ҳамин хел гуфт ман ҳамин хел проблема бисёр ба ман гуфтам вай ту чӣ кора гуфт ки ман духтур гуфтам кабинети худата кушон кабинети худата кушо аста аста ҳамин сар кун вай сар карду ҳамин физиотерапия сар кард аста аста баъд як здания аренда гирифту тамоми ҳамин соҳаи физиотерапия монд якчанда корейски мана ин кресло монд ине ки вай мана ин массажни вай мекунад бисёр ёрдам мекунад ана баъд массажистоам монд баъд фитотерапия монд аз худи ҳамин дору хати лечение кардана баъд мана ин парафину мана ин ҳар хел намудҳои электрофрази номошона манам бисёраш намедонам росте гап вай оборудование ҳар хела аста ҳамина зиёд карда рафт аста ҳамина зиёд карда рафт худо ба шукр як бор ман худам омадагӣ будам дидам ин гапам солҳои 2012 буд дуруғ намек 40 кабинет дошт ҳамаи авай пур буд ҳамаи авай пури одам буд асобина зимистон ба одамо хунуке ки сар шуд буғум дард стӯн дард гурдаш дард мекунад миёнаш дард мекунад кифтош дард мекунад ҳамаш мерадам физиотерапия ба не ки коре кунед ки вақте ки шумо ҳамин хел чизҳоя месозед барои физиотерапия ин чизҳо беҳад вай буданаш дар кор атмосфераи дилнишин буданаш дар кор чӣ қадар атмосфера дилнишин бошад ҳамин қадар одамо ба маъқул мешавад ҳамин қадар одама нерваш ором мегирад ҳамин қадар одамо пеши шумо зиёдтар омадан мегиранд кадом инсоне ки ҳамин физиотерапия курортни зона ба ташкил кардан тод курортни зона ба территория муҳити курорт ба муҳити курортни зона сохтан тод ташкил кардан тод кораш хеле пеш мерад бачаҳо ин ҳамин аввал буд бо мемона мана бинед зумрат бинед ҳамин ягон асобини бисёр чизош нест ҳамин оби гарме тамом агар диққат карда истодед баҳористон мана дигар мана куҷо шоҳанбарӣ ҳамино аз сабабе ки ҳамон физиотерапия вай ба курортни зона ба табдил додагӣ дараи ҳамин куҷо рафта будам ман роғон рафтам якта бача катеч карда су ҳамин гарачи оба вай кардагӣ ҳамонҷо бисёр хонаҳо ҳамин кора кардагӣ хеле хуб ман ба хеле махуб шуд ҳамин хеле ҷоҳо тоҷикистон ба хеле бисёрай баъзе мана баҳористон ба ҳамон гарачи об нест ку ҳамина аз вай мебиёранд ку ҳамон лою вай аз дигар ҷо мебиёранд ҳамон процедураш фақат вай кардан дар кор соблюдат кардан дар кор процедураш доштан дар кор кортон пеш мерад ман мехоҳам ки орзу дорам ки домоддихо тоҷикистон бисёр шавад именно ҳисоби ҳам физиотерапия ҳам клиника ҳам домоддих ин ҳардуша якта кардан тоедага ҳардуша як ҷо кунедага хеле даромадатон зиёд шуда мебуравад хеле не ки бо як намуд дигаш аст обши кушоданам шарт нест шумо метавонед ки узки кушед узки направление гуфтаги чӣ гуфта гап як танга как направление ба гирифта кор кунед инашам хеле хуба хеле даромадҳои хуб метад ин чизҳо бо як чиз дига мегӯям агар ки шумо духтури o'zi бошед кабинети худатон накушед баъд аста дуюм кабинеташо кунед город шаҳри Ускаминогорск ба шогирди манай o'zi сар кард духтур буд ҳамин хел духтур сетевой маркетинг заниматься мекард вақте ки дарсои ман ба омад каматум нигоҳ кунам сетевой маркетингаш нағз нашуд якчанда дарсои ман ба омад ба ман гуфтам ки биё гуфтаги ман агир кор кун ту духтури чӣ гуфт ки ман духтури o'zi кабинети худата кушо гуфт пул надорам оборудование харам
аста кор кун. Ман нишон додам чӣ хел ҳамон оборудованием 30% предоплата карда 70% дигаша рассрочка ба гирифтан. Ҳамин корро сар карда якта кабинету o'zi кушодан. Гулдария номаш. Якта кабинет o'zi кушод. Узкаминогорсква. Аста ин Қазоқистони. Баъд аста кор карда бо ман направление дода, консультация додам. Аста дуюмаша кушодан шаҳри Астанаба. Дуюмаш шаҳр Астанаба кушод. Сеюмаша Алмата ба кушод. Бо якти дига узкамин ба кушод. Обшам ҳозираш ба 4 кабинет o'zi дорад. Ҳамин проблемаи бисёр ҳамин мардум ҳамине ки якта ҳамин o'zi кушодага ёк якта кабинет стоматология ёк якта аптека ёк як чизи ҳамон хати банд шуда мемонад. Проблеми мардум ҳамин ба пеш намерад, намехоҳад ки пеш омӯзад ё мехоҳаду гумон мекунад ки ин қина ин кора кардан ёки гумон мекунад ки хай мама бас худо ба шукр ҳаминаш бас аст. Не, шумо агар ки ҳаракат карда пеш наравед, шумо дигарро пеш рафтан мегирад, шумо оқиба мемонед. Бора ҳама қадар ин мазмуни оне надорад ки шумо ба нафсед, ин мазмуни оне надорад ки шумо нафсатон ба зӯратон намерасад. Не, ин гапо нест. Ин мазмуни оне дорад ки шумо мехоҳед ки ба пеш равед, шумо мехоҳед ки муваффақ бошед. Ҳамин дар ҳамин ҷамъият табиата бинед, алаф ки алаф аст, рӯз то рӯз сабзидан мегирад. Дар як уровен ягон чӣ намеестад. Ягон чӣ дар ҳамин дунёе ки ман шумо дидем, на дарахт аст, на алаф аст, на ягон чӣ дар як уровен намемонад. Агар ки шумо диққат карда бинед, нохуни бадани одам, мӯй сари одам ҳар рӯз ҳамин ҳаракат карда зиёд шуда истодааст. Не ки баъзе одам майнаи сараш тамоман зиёд нашуда истодааст. ҳамон уровен фикронаш ҳамон чӣ хеле ки буд 10 сол 20 сол пеш ҳамон хел монда истода. Барои ҳамин қадар ҳаракат карда пеш барафтан дар кор. Значит, агар шумо кабинет o'zi дошта бошед, якта кабинет кардед, дуюм чиза ёд гиред, система управления ёд гиред, учет контрола монед, автоматизация кунед бухгалтерию, дуюм кабинет o'zi кушед, дигар район ба, сеюмаша кушед бо як ҷой дига ба, чорумаша кушед бо як ҷой дига ба. Аста карда рафтан гиред, наистед дар як ҷо, дар як ҷо ягон вақт наистед. Агар ки шумо дальше, агар ки шумо стоматология, духтури дандон бошед. Духтури дандон бошедам, даромади ҳамин стоматология аз ҳисоби шумораи чанд кресло бошад, ҳама қадр даромад зиёд. Якта кресло дошта бошед, ҳамонто якта кресло ҳамон худатон ҳамон ҷоба лечение кардан мегиред. Шумо худатон духтури дандон, ҳамон қадр даромадатон ҳамон хел меистад. Духтурои дандон беҳад даромади хуб доранд. даромади хеле хуб дорад. Неки ҳамон як кресло дошта бошед, ҳамон як кресло қати мемонад даромад, аваз зиёд намешад. Барои ҳамон аста як кресло сар кунед, кабинети худатон мисол, аста натарсед, кора сар кунед. Аста коратон меша, одамо мебиёянд. Неки авай карда, сар карданатон даром. Аз шумо якта фақат ҳамин ҳаёт аз шумо як талаб мекунад. Ҳаракат карда сар кунед. Натарсида сар кунед. Якта кабинет кушоед, ҳамин якта кабинетатон монед кресла ҳамон барои лечение дандон. Кора сар кардед, камтар ки даромадатон шуд, албатта дуюм кресло гиред. Албатта якта духтура қабатон машинонед, сеюмаша гиред, қабатон машинонед, чорумаша гиред. Неки вақте ки шамон вандад ба фикронаи шумо фикронаи духтурай. Аста фикронаи сарвандмандия пайдо кардантон дар кор. Якчанд китобҳои мана хонданатон дар кор. То ки ҳамин китобҳои мана нахонеду фикронаи сарвандмандия пайдо накунед, шумо дигар шудан наметоед. Бовар кунед, шумо ҳамон хел ҳамон як кресло қати як умр кор карда меистед. Ман як шогирди ман Завре, шаҳри Уралск, ютуб бам ба фикрам ҳаст, записош бинедага. Вай духтури дандон, якта ҳамин клиника кушодага, якта 14 сол, 13 сол боз кор мекард, то вохӯрия қатиман. Якта якум этаж ба сехонага гирифта клиника кардаги буд, сехонага гирифта шаҳри Уралск ба сехона гирифта клиника кардаги буд. Ҳамин да ҳамин клиника дурӯғ нагум, аввал якта кресло буд, баъд аста сета кресло шуд да ҳамон клиника. Худаш кор кунад, кор мерад, худаш агар ягон ҷо отдих равад ёки ҳаҷ равад ёки ягон ҷо бисёр ҳар соле бисёр нағз медид ҳаҷ рафта намехоҳад, исуд ёки ягон шаҳрҳои дигар рафта биёд, ҳамин клиника одам кам мешад.
автоматически одам кам мешад ҳамин клиникава. Чиба ки ҳама мебиён худи Заурия мепурсанд. Доктор Газизова, доктор, то есть худаш бошад, одамо мебиёд, худаш набошад, одамо намебиёд. Чиба ки номи худаш уже известный шудагӣ, номи худаш ба одамо омада истодааст, неки клиника намешиносанд. Мегӯянд не худи Заурия бошад мерам, мехоҳам ки ҳавай ба Заурия ба записатсия кунам, гуфтава. 2 сол ман тарбия кардам ҳамина ки майнаи сари ҳамин аз духтур соҳибкор ба табдил ёбад. Камутун фаҳмиши соҳибкорӣ пайдо шад. Чиба ки майнаи сари вай фикронаи вай фикрона духтур, то есть мутахассис, не ки соҳибкор не. Аста 2 сол ман вақтама гурзондам ҳамин ба ки ҳамин шогирдама аз мутахассис соҳибкор камутун соҳибкория фаҳмида аста соҳибкор ёдиам соҳибкория. Ҳозир ба худо ба шукр ҳамон клиники аввалаш ба мо ҳава пределят карда мо сехонага 5 кресла монда будем. Ин гапи ман уже 2016 2017 5 монда будем. А баъд бо якти дига клиника отдельная клиника таки $1 миллион ба харид. Здание ҳава аста консультатсияи ман қати аста тарбия карда 2 этажа здание. Ана он клиника ба зиёда аз 10 кресло, неки вай потенциали вай клиника 20 ба мерасад. Ҳозир вай уже пур кардаги ҳамон муддате ки ман дида будам охирон бор будагим ба 2017 буд, 10 буд, бо дигар хел чизҳош буд унҷа то 20 унҷа потенциалаш мерасад. Анакун вай тамом карда город шаҳри Уралск, баъд Астана ба кушод бояд ки кушод рӯи стратегия ки ман нависта додаги будам, баъд Алмато ба бояд кушод. Дидед, таҷрибаи кори ман хеле бисёрай. Ман оддӣ карда гуфта истодем барои осонтатар шумо бошам. Самое главное, агар ки шумо мушкилӣ кашед, муҳтарам табибон, ин фақат мушкили дар ҳамон аст ки фикронаи шумо тури нагирифта истодааст, фикронаи соҳибкорӣ ба ҳамин чи тури нагирифта истодааст. ана барои ҳамон китобҳои мана ёфта хонед, стратегия ва тарзи фикронаи мардуми камбағал ва сарватманд якдам ба аста бизнеси худотон пайдо меша мебаравад. Баъд як деньги хонед, ман ва пула якдам ба коратон пеш мебаравад. бо мана клиникаи Садаф ҳаст дар Хуҷанд, клиника Садаф, ина одамам шогирди ман. Ана аз чӣ сар кардем? Ино вай месозанд қолаб барои дандон кардан, барои духтурои дандон. То есть ино ҳам дандон мекунанд худошон, ҳам основном қолаб мекунанд, барои протез мекунанд, барои ҳамон духтурои дандон. худо ба шукр аз рӯзе ки дар сои ман ба сар кардан кора, ҳамин одам 4 бор ё 5 бор ман консультатсия гирифтанд, гадавои дарси ман буданд, обучение систематизация бизнес омӯхтанд. худо ба шукр дар як моҳ агар ки аввало ба мо шумора қатӣ мегӯм, аввало ба хотирам банест 100-150 дона мекарданд, ҳамин барои дандон ва протезу ман ҳамин чизҳо, то 450-500 ба баромадагӣ буданд. 3 баробар 4 баробар зиёд шуда буд. худо ба шукр ҳам корашон, ҳам даромадашон. ин хеле хуб ку. ман хеле хурсандам аз шогирдом. Ман хеле хурсандам. Бо мо ина пешниҳод кардам ки омада дар Қирғизистон кунанд ҳамин кора. Аста 3-4 моҳ омада рафтан. ба фикрам ки қадар дуруст нашуд чи. баъзе вақт ҳамин хеле кор. баъзе ҷоба мешад, баъзе ҷоба бо ҳаракат кардан, модели дига кардан дар кор баъзе ҷоба. мақсади гапи ман ки ҳам даромадашон як 5 маротиба рен зиёд шуд. ҳозир ахирон боре ки дидаги будам, ман ба гуфтам ки устоз таки 5 маротиба даромадам зиёд шуд. дар Душанбе ҳам шогирдам ҳастанд ҳамин хел устоз Зайнуддин, бисёр одами хубанд, духтури хубанд, дандон ба ҳамин соҳаба кор карда истодем. соҳаи клиника ва баъд бо вай одам аз тамоми Европа та он ҷоҳо поставкаи ҳамин тамоми ҳамон лекарство ва дигар чизҳо барои ҳамин духтурои дандон дилер ҳастанд, тамоми Тоҷикистон поставка мекунанд. барои ҳамон таҷрибаи калон дорам ман. агар ки ман камакакам ки маслиҳат диҳам, ҳамон маслиҳати мана камака гирифта кор кунед. агар ки баъд фаҳмидед ки ҳамин кор мешавад ё ки ҳамин кор ба хоҳиш доред, мана ёбед, ман шумо ба ҳақиқатан дастгирӣ мекунам. ҳақиқатан консультатсия хуб метиҳам. именно шароити худатон ба мутобиқ карда нишон медиҳам чӣ хел карда бизнесатона сохтана. муҳтарам табибон, муҳтарам ҳамватанон, орзу дорам ки Тоҷикистон яке аз беҳтарин ҷойҳо шавад.
мо фарзандҳои насли авлоди Абуалӣ ибн Сино ҳастем. Абуалӣ ибн Сино пайкараш дар назди Оон ҳаст. ҳозир ба пеши здани ҳамин Оон ба 4 ҳайкала мондагиян, ҳар 4 ҳамин тоҷикан. шумо представед, тасаввур кунед онда. ман ба вақте ки ҳамина фикр мекунам, опои дидам мебурад ки дунё ба тоҷика қадр мекунанд ба ғайр аз миллати худаш. ману шумо ёд гирифтанамон дар кор, якдигарома норбон бар ин зинапоя шуда боло ба баровардан. ману шумо бояд ёд гирем кифтама монда якдигаромо ба такягоҳ шудан. ин беҳад зарур. нигоҳ кунед, дар пеши Оон, дар назди здани Оон 4 ҳайкала мондагӣ ҳастанд. тамоми ҳамин одамое ки дар дунё як дигаргунӣ овардаанд. ино ҳам хеле бисёр не ки ҳамоно шумо нигоҳ бикунед, берунӣ Абуалӣ ибн Сино як вайдя Алхоразмӣ, ҳамино сарзамини Ӯзбекистон калон шуда, не ки бисёраш тоҷикан. ино вақташ ба ҳамин хел буд. акун вақташ ба ҳамино ҳамаш арабӣ қати навистан. чӣ хеле ки ман китобҳома русӣ қати навистагам, чунки ки аудитория забони русӣ бисёртар, чим тоҷикӣ ба менавистам ман китобҳом. тоҷикӣ ба менавистам ман китобҳои ман. ҳозир ман Тоҷикистон намебурам, русӣ қати навистам, тамоми СНГ ба ҳаст. анаку англисӣ ба бурод, тамоми дунё ба ҳаст. ҳамон вақт арабӣ ба менавистан, чунки ки забони арабия фараби бисёртар одам мехон, тестатар паҳм мешуд. барои ҳама Абуалӣ ибн Сино мегӯм ки бисёр тарафи дунё ба намегӯм ки Абуалӣ ибн Сино тоҷик ай. мегӯм ки арабӣ ки барои ислома ташкил кардан вай барафтагӣ буд. территория форсзабонова. тамоми дунё ба бисёри дунё ба ҳамин хел мегӯянд. ин дунё аҷоиб. барои ҳама ман чӣ гуфтани ҳастам? ману шумо бояд ки тамоми мардуми ҳунармандамо, мардуми ин духтур бошад, ин муаллими хуб бошад, ин инженери хуб бошад, ин чӣ гум фотографи хуб бошад, ин сохтмончии хуб бошад. сарфи назар мо бояд дастгирӣ кунем ки дар уровни байналмилалӣ бурон. ман хурсандам ки кам уже мо спорт ба соҳаи спорт ба кам буромада истодем. чунки ин соҳаба меҳнат кардан дар кор, тамоми соҳаба мутахассис будан дар кор. мана соҳаи санъат ба буромадан дар кор. ман композитсирои бақувват буданаш дар кор, режиссёрои бақувват буданаш дар кор. ман ҳозир мана гирифта Муҳиддинҷона аста худам ҳисоби худам бурда хононда дар ҳамин ГИКи Москва аста дастгирӣ карда истодиам ки ҳамин бародарам таланташ ҳаст, ҳунараш ҳаст, дунёгир шад. 3 кино мебурад, якташ 1 миллион, то есть якумаш кино барои кинотеатро мебурад, дуюмаш сериал 5 серия мебурад, сеюмаш ба документални. ҳамина чиба ман Муҳиддина гирифта кардам? чунки ҳамзабонам, ҳамватанам, миллатам. вақте ки ман инвеститсия мекунам, ман лӯши ҳамватане, ҳамин шахсияти ҳамзабону ҳаммиллати худам ба инвеститсия кунам, вай номаш бурад. ман сабаб шавам ки почакаш кифти ман ба монда бо номи вай баландтар шавад. ман дасти ёрӣ дароз кунам, якташки бува кашула карда болотатар бабурам. барои ҳама қадар ҳами соҳаба ғамхори якдигар шудан дар кор. ҳами соҳаба худамо бояд ки ҳамина намуна шавем, худамо ҳамин бояд ки нишон диҳем. ману шумо ки ин кора кардем, баъд аста дигаро дида кардан мегирад. як кас ки бовар карда паси ману шумо рафт, аста миллион бовар мекунанд мерад. мана мисол аста худо ба шукр пересадка почек. ман ҳамин гурдая ва операсияи гурдая пересадка карданаш уже Тоҷикистони худомо ба шуда истодааст. ҳазорон бор шуд. не ки ё ки мана ҷигар ким куҷо рафта, Ҳиндустон рафта истодиянд, дигар ҷо рафта истод. ҳамини худомо духтурои худомо кардан метод бачо. бовар кунед на. просто агар технология намерасад, ҳавая хонда овардан дар кор. вақте ки ман мегӯм тон ки а Европа я дигар давлатҳо технология биёред, мана ин чизҳоя мегӯм. технология биёред соҳиби кишоварзиба. соҳаи кишоварзиба технология биёред ки деҳқон а 1 гектар, мисол а 1 гектар заминаш 2 тонн бор нагираду 80 тонн 100 тонн бор гирад. мана ин технология биёред. вақте ки ман мегӯм технология пеш биёред аз западу, аз Европаю, Кореяю, дигар давлатҳо, соҳаи медисинава биёред, соҳаи тибба биёред ки мардумамо ҳамин
касали ҷигар бисёраш дига давлатҳо рафта пересадка карда истодааст. Ҳамина биёре ки мардуми худтомо ёд гирад ҳамиҷ ба кунад. Технология бери соҳаи энергетика ба ман ин чиз зарур. Соҳаи энергетика ва технология зарур. Мали гисоа сохтан дар кор. Мали гисоа сохтан беҳад зарур. Ҳамин система мали гисоа агар ки ҳамин ҳар як район ба 5 та 6 та бизнесмен 5 та 10 та якҷоя шуда кардан гирад, иншоаллоҳ ояндаи экономикаи мо мана ҳамин чизҳо ҳаст. Ояндаи иқтисодиёти мо мана ин чизҳо ҳаст. Чунки ино даромади барқароршаванда дорад. Ин кора кунед. Кадоматон ки пул доред, қатъи одами ҳунарманд якҷоя шуда кор кунед. Кадоматон ки мана мисол ҳозир дар Россия дига давлатҳо пул кор мекунед ку, ҳамин пули кор кардагиона ҷамъ кунеду расход накунед. Қатъи ягон ҳунарманд якҷоя шавед. Мана мисол шумо пул доред, вай духтура, якта кабинети o'zi кушед, инвестори вай шавед. Якҷоя кор кардана ёд гирифтан дар кор. Шумо камакак пул доред, якта кабинети стоматолог кушед, вай одам қатъи кор кунед. Инвестиция кунед вай оба. Пулатон нест намешад бачаҳо. Чӣ ба нест намешад? Аз тӯй кардан ин беҳтар ай. Ин пулатон вообще нест намешад. Ин сарчашмаи даромад шуда мемонад шумо ба. Мардуми мо ба як чӣ гандагӣ ки ҳа худам тоқа кунам, ҳа худам бошад. Ту ё худованд ту ба ё ҳунара метиҳад, ё пула метиҳад, якташа метиҳад. Ҳаме ва ту ба наметиҳад. Парвардигор ҳамин хел кардагӣ. Барои ҳама қадар бисёр коро ба дастгири якдигар бошед. ҳамватанони азиз, ман фахр мекунам ки тоҷикам. Мақсади асосии ман, бисёро мана мепурсад, маълим, шумо сахт ҳаракат доред, ҳиммат мекунед ки ҳама бой шад, ҳама чӣ. Не, ҳама бой намешад. Ман мехоҳам ки ҳар як инсон, ҳар як шахс инкишоф ёбад. ҳаёт ҳамту мурда набуравад бехабар. худаша инкишоф диҳад. Мақсади асосии ман шуурнокии халқама дига кардан. Мақсади асосии ман як ҳисса гузоштан барои пешравии ҷамъияти мо, барои пешравии миллатам. Тамоми беҳтарин фарзандҳое ки мебинам дар ҳамин замони ман зиндагӣ мекардагӣ, ҳамуна мақсадам ки ёбам, дастгирӣ кунам, бурон дунёгир шад, номи миллата дунё ба бардоранд. 100 тақабати ман ба агар ҳамин хел бачаҳо пайдо шавад, ман медонам ки аваё ҳастанд, ман ва меёбам иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ як рӯз на як рӯз 100 та ранг худам барои ин хел бачаҳо ёбам. Ранги ки ман Муҳиддинҷона бурда аста тарбия карда истодиам, бо якта духтур, якта инженер, якта чиз дигар, аста мебинед ки ҷамъияти мо ба ин фоидаи калон мерасад. Меҳнатҳои ман карда истодагӣ як 5 сола пас хеле ҳосили хуб метиҳад. Уже бисёриҳотон дида истодед натиҷаша. Бисёриҳотон уже натиҷаша дида истодед. Мо ҳамин хел буданамо дар кор. Дар хизмати шумо ман Саидмурод Давлатов. Обод бошед. Наврӯзатон муборак. Наврӯз гузашта бошадам ки наврӯзатон муборак. ҳамватанони азиз, илоҳи Парвардигор ватанамо обод кунад, хурсанди қати нигаҳ дорад. То боздид.